ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. ҷангвари пешинаи UFC аналитики машҳур Чел Сонен гуфт ки Дастин Пориеро дар муҳориба зидди Бенуа Сендени андердог шитобидан иштибоҳи калон аст. биён суханҳои Соненро гӯш мекунем. дар ин муҳориба Порие андердог аст ки ин иштибоҳи калон аст. акнун онҳо бояд умед кунанд ки ҳақ бароянд, чунки дар коғаз ягон чизе нест ки ин баҳои додаи онҳо асос дошта бошад. фикр мекунем ки онҳо ин корро барои он карданд ки Бенуа Сендени дар муҳорибаи охирони худ пирӯз шуд, а Дастин Порие бошад шикаст хурд, гуфтааст Сонен. хотиррасон мекунем ки бисёри мутахассисон дар ин муҳориба ба ғалабаи Сендени боварӣ доранд, лекин чӣ гуне ки мебинем Сонен бо ин чиз розӣ нест. ногуфта намонад ки муҳориба байни Порие ва Сендени рӯзи 9 март дар турнири UFC 299 ба нақша гирифта шудааст ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. топови ҷангори вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки муҳорибаи навбатии ӯ муҳорибаи унвонӣ мешавад. акнун пеш аз ман ягон кас барои камарбанд ҷангида наметавонад. ман довталаби навбатӣ барои камарбандам. фикр мекунам ки дер эълон кардани анонси муҳорибаи мо дар он аст ки онҳо намедонанд ки муҳорибаи моро дар кадом саҳна монанд, чунки онҳо дар пеш чанд турнирҳои калон бе муҳорибаи асосӣ доранд. умедвор мешавем ки ба наздикӣ ягон гуна хабарҳоро мешунавем, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, дар ҳақиқат роҳбарони UFC то ҳол гуфтагӣ нестанд ки чемпиони вазни нимёна Леон Эдвардс муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. варзигари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов барои сеюм муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст ва бо варзигарони хеле ҷиддӣ тамрин карда истодааст. ӯ шаби гузашта ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: корҳои хубро аз беҳтаринҳо омӯхта истодаем. Майкл Лиера Ҷуниор. шаби муҳорибаҳо дар Мексика. иншааллоҳ ман нишон медиҳам ки чӣ қадар ман ҷангвари сахтам, навиштааст Наимов. ва дӯстон, дар ин акс Муҳаммад бо чангкарата чемпион бо яке аз серунвонтарин ҷитсерҳои ҷаҳон Майкл Лиера аст ки Муҳаммад бо ӯ ҷуҷитсои худро боз ҳам сахттар карда истодааст. бояд қайд кард ки оғози лагери тамринии худро Муҳаммад бо чангкарата чемпиони ҷаҳон Оид Багуштини Озод бо чангкарата чемпиони олимпии ҷаҳон Заурбек Сидаков гузаронид ва акнун лагери худро бо ин ҷитсери машҳур идома дода истодааст. ва албатта ки тамрин бо чунин шахсон Муҳаммадро ба сатҳи дигар мебарорад ва мо ба ӯ муваффақият орзумандем. рақиби Муҳаммад Эрик Силва низ омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст ва ӯ бо ҳамроҳии чемпиони пешинаи UFC Брендон Морено ва топови ҷангори вазни ним сабук Диего Лопес тамрин карда истодааст. ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки мо шуморо муҳорибаи беҳтарин интизор аст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо рӯзи 24 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Мексико баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.